روزی باراتان دیگه روزی قطیمون نیست. دادرجان پگا دیگه تلویزیون ندم بروی پگا تلویزور دای میدونی ها همش با تشبوسی نه برادرای که کوشش میکنن رحمت همتون برای ما را قرات کردی کی؟ ما کجا ما قرات کردی ما ای بنوم الله منه از یه قرات نکرد مرا قرات همه جا دادرجان да чиво дӯстат медоштем ягон тавонаи додаромон адилятит кардаги нестем намиқадар вақт ту касал мешидӣ акай берӯз ира намона ин касалшавӣ гуфта ку эй номи ту беҳтарин сароғоз беноми ту нома кай кунам боз ин барномаи навбатӣ дар шабакаи Knockout TV мебошад ва мо дар бораи ҳодисаҳои рӯзҳои охир сари видео суҳбат мекунем. аслан худи ман намехостам дар ин бора видео омода кунам ва сари ин масъала гап занам, аммо бисёре аз бародарон хоҳиш карданд то ки дар ин бора видеоролик пешкаш кунам. хуб ин тавр бошад, шурӯъ мекунем. чӣ хеле ки ба ҳамаи мардуми тоҷике ки хоҳ дар ғарибӣ ё хоҳ дар ватан ҳастанд маълум шуд ки абдурозиқ аз репсарои тоҷик барон ҷудо шуданд ва ин масъала нафарони зиёдеро ба хашм овард ва аз ин ҳолат бисёриҳо дар ҳоли тааҷҷуб қарор доранд ва боварияшон намеояд ки абдурозиқ аз беҳрӯз ҷудо шуда бошад. аммо аз як тарафи дигар қайд кардан зарур аст ки ҳамааш насибу тақдири инсонӣ мебошад ва он чӣ ки дар пешонӣ нависта бошад ҳамон мешавад. дар наворе ки дар шабакаи Авлод медиа баромад ҳама шоҳиди он гаштем ки барон бо як ҳоли нотобу ғамгин суҳбат мекард ва он чӣ миёни абду ва беҳрӯз рух дода буд нақл кард. ва чӣ хеле ки барон худаш гуфт пас аз суханони гуфтаи Абдурозиқ дигар тамоми эҳсосотҳои барон тамом шуданду аз сараш оби гармро рехтанд ва ҳатто одамоне ки дар он ҷо ҳузур доштанд аз ҷумҳурии Доғистон онҳо ба Абдурозиқ то ҳатто гуфтанд ки инҳо аз аввал бо ту буданд ва бародарони туанд, аммо ин сари роҳ шуда натавонист. пас аз баромадани навор дар YouTube Абдурозиқ аз барон шикоят кард ки ӯ PlayStation, MacBook ва пули пресс-конференсияро надодааст. Азҳаб Тамаев ки пресс-конференсияи Абдурозиқро бо Хасбулла Магомедов баргузор карда буд, дирӯз ҳангоми пахши мустақим дар саҳифаи Инстаграми худ фикри худро чунин баён кард. Сейчас я увидел у барона видео, где недопонимание между бароном и Абдурозиком. Я когда увидел, я не поверил, потому что для меня это, чтобы Абдурозик и барон поссорились, это то же самое, что отец поссорился со своим сыном. Это нереальные вещи, конечно. Я не поверил, я позвонил барону, говорю, что такое, говорю, что за ссора, говорю. В итоге он мне объяснил, что и как. Сиёвуш Қурбонов бо тахаллуси Сиван машҳур аст ва бо ҳамроҳии Абдурозиқу барон дар як хона зисту зиндагонӣ кардаанд. пас аз ин ҳодиса дигар худро дошта натавонисту ӯ низ ба чунин хулоса омад. видео када намехостум, не ки охирон видеои Абдура дидум дар страницаш, гапзаниша дидум тарафи акай Беҳрӯзшон, тарафи акай Беҳрӯз. ма додарҷон акай Беҳрӯз соати 2 шав мора шата мезада ки бихезем бирем ба кӯдака чизи хӯрданӣ биёрем. Ту бишна бишай соат 4 саҳарам боша ку ма ҳай муҳибаи Юсуфа ягон тавон хоб мебудем мезадагмон бихезем бирем ба кӯдака чизи хӯрданӣ биёрем. дар тори сари ту 5-10 кас корад додарҷон. манам клип дорум дар Авлод медиа Абдурозиқ 3-4 та дорум. не ки қадар расходҳои акай Беҳрӯз ахай ман дабаршон мақсад сусу мебинам медонам расходоша чизоша дахотша медонам хидмам дорум ку канал чуст медонам чанд ка мебини фоида намебини ва ман изо мекашимаем ӯ ягон чӣ пирсум тани ҳамин қадар фоидае ки ма давовардагия ака худо ҳамин хеле боша ки ту да гап ёд додеста бошан ҷону не ки ту мегардим закай Беҳрӯза меги ки и қайк буди қадар шиди меги ай пиштима меги та мошина лиш кади меги барон то трамам қадар мошина лиш кадаги буд ки кадом репера медона барон ма то ҳозира мо ҳоли нарафтаем то чена бароне ки ҳоли тра наёвардаги буд ку мо ҳоли то пешамура нарафтаем барон ҳаму чен барои хичат хай ман намедонам мумкин да панҷакен да ӯ хиждарба мумкин намешинохтанша додарҷон не ки барон 4-5-6 мошина алиш кадаги буд пешай ту ира ма тоҷ надорум хибратиш худаш бизнесмен буд ай вақташ ту агар ки дасти одами
нормальни да намеғалтиди ку мумкин ки як моҳ пас ҳаётшон мебировардан ҳаматра просто тра тонистан ки хушрӯ пеш баранд. Додарҷон да чиво дӯстат медоштем ягон тавонаи додаромона дилатит кардагӣ нестем намиқадар вақт. Ту касал мешидӣ акай берӯз ира намона ин касалшавӣ гуфта куд бля абдуд мо карантини дароз куд фақат дору хӯрдагием ки тира заразӣ накунем иммунитетит систай гуфта ягон касал нашед тира заразӣ накунем. Мо фақат ғами тира хӯрдагием намиқадар вақт творчествода мо ғами тира хӯрдагием братиш вой ним сол пас тира мемонанд рост кашона хушругии давлатшона нишон метаванд мемонанд ки ҷо мери додарҷон пеши падару модари худат меои ҳамсоя ва хеши таборотон механдантон киним хеле кадем тоҷикои худона чӣ дар корай додарҷон ами чиз туда чӣ дар кор додарҷони ма агар ки ту фикр кунӣ ки инами қадар хубиёе ки гӯё ози барои тура шидестай ку и барои тай ту хато мекунӣ. Агар ту фикр кунӣ ки чизере ки дар ту нишон додестиянд уво дар ту нишон додестиянд ту хато мекунӣ барое ки уво тура дар дигарон нишон додестиянд тура нишон дода уво просто давлати худшона реклама доранд маҳсулотошона реклама доранд бизнесошона реклама доранд. Додарҷон сроки ту буд мешавад абду просто ту بدونی چی شاید بیدنه برای اکای بیروزا تو سروک نداشتی اینم قدرش گره نبیدنه برای یگان تایمورا تو سروک نداشتی اینم قدرش گنده بیدنه انا وایو باشد تا آخری عمر تقدیده هفتهش نمیکنم. تو فکر نکی که عبدو جان دادرجان التماس دیگه ویدیو نکی یگان گپی بزیب نگو جانو چم التماس گپی ورا نگی بیر یک گپت میگم عبدو جان بدونی برای چی ترا سختی بد шум дидама барое ки сахти бад нағзат медидан додарҷон ҳами гапа ёдат набро тра сахти бад нағз медием мо ҳама тоҷико ҳама намекардем. ҳамчунин дигар блогерон ва нафарон дар ин бора фикрҳои худро баён карданд. марҳамат тамошо кунед. ягон гап обращение кунам иминами абдурозиқ аҷои мона ман гап зодам як дусета гап дорам боша тамом. Абдурозиқ пула дида масшуди била шарманда обре панҷакеда резонди شرمنده دادو کدی پول دیدم ماشینش مون بلد شرمنده عمر پنجگین ریزونده شما عمر نمونده پنجگین همه اب تیک توک میتونم انوی پنجگین گام میزنه نه شرمنده شما نه اوکی پدر شما بلد دادو تام کی السلام علیکم گفتم بسیاری بعد درباره باران عبدالرازق یگان سخن که یگان سخن میکنه مردش بچه‌های ملادس گرینی پیشروی کلان کردن اگه هیچ کارا زویزده میگن که کردن نمیتونه الله خودش شهرت میتیا داداستی الله هر یک سبب میشود نی تولکا بارون یکم ویدیوش وقت شهر اومد قدیما بود چند کس یک گله بولشی مردم توجیک دستگیری کردن عبدالرازق جونا خدا نگهبانش باشه هر چیش نگین ماشالله صغیره یگانه صغیره یکی بیرق تاجیکستان در تمام قطعه برداشتگی دستگیری کنین خیلی ای طرف خود بونس که خیلی پیشپا دادن نباشده بیروز جون تدا با دلنشی با پیشروی و ایتن هم دودر ما تدر آمد بگم بعد بینی نشود ما تد کار نشید میتونیم بریم سترویکه کار کدیم ما دست من میه انشالله نه که و سالیم نیستم خدا اورد همیشه نگهبان باشه قول روسو پانیادی پراستی صغیره پرودوسر شد یا تایدگر بگی توته اکورا پانیمات کرده جلوتکش مایده خودشی خاک مزگیوش هم شاید مایده بدگیست پیشروی آمده الله نگهبان. سلام علیکم برادرای عزیز بسیاری بد نویساندن که اکا برای همه عبدالرازق این مسئله کشید یگان گپ گفتنی نیستی و خدا دیگه دیلم به هیچ کنه میسوزه فقط به همه اکای بیروز میسوزه که کامینه تو که کی را کشتی تا کشته شدی زار
то боз киуро бикушад он ки туро кушт. ангушт макун ранҷа ба дар куфтани кас, то кас накунад ранҷа ба дар куфтанат мушт. Все мне говорят по поводу Абдурозика Барона, что-то сделай видео, что-нибудь скажи, что-нибудь говори. Что мне говорить, когда все видно? Барон, брат, тебе терпение, все будет хорошо, брат, не переживай. албатта суханони сиёвуш ё ин ки ба қавли дигар сиван дарднок ва аламовар аст. ҳамон замоне ки тамоми мардум туро дӯст медоштанд, аммо ҳозир бошад як хатоии бузург боиси бадбинӣ гашт. дар охир пас аз наворҳои Абдурозиқ Барон ана ҳамин видеоро гузошту чунин нависонд: ягон хел дигар видеои ҷавобӣ намекунам. бародарон, чизе буд ҳамашро гуфтам, таваккал ба Аллоҳ. Assalomu alaykum. Hamma навиштасан ки Абдуда ответте. Бародаро, ман дига ягон хел видео намекунам. Вақте ки ҳамин видеоро кардам, гуфтам ки ҳамин аввалин ва охирин видео мешавад ва нуқтаи ман як ала чиз намедонам. ҳамон чизо қатъи ман меистам, баро ки учто дар кор нестан, учто байни ман ва Абду буд ва ягон кас видеош дад накуна. ҳамон видеоро ман чиста барои мардума фаҳмондан ки мо ҳам хеле шидем, ҳамин ситуатсияда будем, айдили худмон чиа даба вида ки ҳаматон дар раҳмат ки мана правилно фаҳмиден ва ҳаматон хоҳиш ҳақоратш накунен, сторис да гапҳои хабариш наген. пешравита мехоҳем. ба Беҳрӯз Шарипов ё ин ки Барон гуфтаниам ки дар ҳама ҳолат роҳафтода набош ва аз пайи зиндагию пешравии худ бош. ҳар ки дар роҳи худ рост бошад, албатта дар назди халқ иззату эҳтиром, шаъну шараф ва нумусро аз даст намедиҳад. хулоси гап дар ин бора чӣ гуфтаниам? ҳангоме ки наворе омода кардем, пас мо низ фикрамонро бояд баён кунем. албатта аввалу ҳамаш бо хости худо рӯҳ медиҳад. дуввум ин ки Абдурозиқ набояд ин тавр рафтор мекард, чунки чизе буд набуд, ин байни худи онҳост. аммо нафаре ки туро оварду баҳри пешравӣ ту шабҳои бехобӣ кашида заҳмат кашид, набояд ин тавр рафтор мекардем. аммо чӣ суд ки мо тоҷикон муттаҳид нестем ва дар ҳама ҷо аз сода будани мо истифода мебаранду моро ба ҳамдигар душман мекунанд. сад афсӯс. одамое ки қатъи дар давраш буданд, ту юро метуни просто так партои хай чӣ кунам мега кунам хали ай болои сари ман оби ҷӯш омадагира рехтанам хали ҷои дигар даън ва ҷамъ карда наметавонам, фаҳмидӣ? хулоси гап, дар куҷое набошед, худатонро эҳтиёт кунед. ба ҳар гуна шахсон бовар накунед ва нумусу виҷдони худро барои пулу моли ин дунё нафурӯшед. ба ҳама саломатӣ.